Нами гиште ки дар навор дидестен 25 дирам донаша гирифтагӣ. Ҳар як донаи миғишта 20 дирами чиндагиан усто. Ау пластикое ки сафедан, свети сафед доран, авода камтар қиматтаранд. Ду хонаи яхелаи ду тарафада байнда калидори 3x2. Канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинон, бо хоҳиши баъзе бародарон мо хостем видеора ба шумо сиёмкака нишон медиҳем. видео дар бораи як хона мешавад, як проекти хонаи камрасход бо сифат қулла. ҳай видеоро бародаро то охир тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. хонае ки шумо бародаро дар навор мебинед, ин проекти дуэтажаи бародаро. ҳозир мо ҳамаша сиёмка мекунем, гап мезанем, каме ҳам бошад дар бораи расходи ҳамин хона гап мезанем. видеоро бо диққат то охир тамошо кунед, бародаро ҳатман ба шумо маъқул мешавад. мо каме ҳам бошад бо хоҳиши баъзе бародарон дар бораи ҳамин хона гап мезанем. чӣ хел дестед бародаро? проекти дуэтажаи бо ғишти пухта сохтагиай. ғишти бародаро ай ҳисор овардагиан, ҳамин ғиштам падрашивка чиндагиан. ҳоз мо бо дурунша нишон метем проектша. бародаро гуфтан проекти ҳамин хонаро ба мо нишон битен. ҳозир мебинем бародаро, каме ҳам бошад дар бораш маълумот медиҳем. чӣ хел бародаро? хона ина инҷа калидор мешавад. калидор 3x2. ана ду тарафа хона мешавад. ана инҷа як хонаи 3.5x4. ана ин тарафда бо як хонаи 3.5x4. ду хонаи яхелаи ду тарафада байнда калидори 3x2. ана хе бародаро, ин проект ана общий пагони метрш ана 11x4 бародаро. проекти камрасходай. ана бародаро, ина чие ки потолокое ки дидестен, и пластикай 6 метра мешавад, баруш 30. дарози 6 метра, 30 донаи ҳар як донааш 30 сомонай. ин люстеро 400 сомай бародаро. чанд намуд свет мешавад. ҳоз мо мебурем дуюм этажа сиёмка мекунем. уҷадан бо як хонаву як калидори дига мешавад. проектша бо ҳамаша гап мезанем. гирд навош ҳозир мебинем бародаро. ана тезое ки дидестед пластик ё якум сортан. ау пластикое ки сафедан, свети сафед доран, авода камтар қиматтаранд. квадраташ $110 ёра. ана бародаро гуфтанд ки чӣ ба ғишт қимат шидай, чӣ ба чинданаш қимат шидай. бале бародаро, рост гуфтен. ҳозир талабот нисбат ба ҳамин ғишт зиёд шидагиай бародаро. ҳатман ин ғишт қимат мешавад. вақте ки талабот зиёд шид, ғишт қимат мешавад. ман ҳамин хонае ки ҳозир дар навор дидестед, ҳамирам ай ҳамун заводе ки дар ҳисора ай ҳамуҷа гирифтагем. донаша, донаи ҳамин ғишта 25 дирам гирифтагем. ҳамин ғиште ки дар навор дидестен 25 дирам донаша гирифтагем. ана устоҳо чӣ ба қимат мечинанд гуфтем. вақте ки талабот зиёд шид, ҳатман нарх қимат мешавад бародаро. ана ира ҳар як донаи миғишта 20 дирами чиндагиан устоҳо. ин 4 сол шиди хона бародаро.
ҳозир дуюм этажа мебинем. анам хеле бародаро, ина дуюм этаж, иҷада якта меҳмонхонаи калон мешавад. 4 тиреза, 2 таиса. Як меҳмонхонаи калон мешавад. Ана иҷа як калидор. Як калидор ҳозир тайёр нестай. Иншоалло тайёр мешавад. Як калидорай. бо баъзе бародаро савол карданд ки оё як ғиш дар 2 этажа қувват мекунад? ҳоло ин хона ки шумо дар навор ресед 4 сол шид, на 5 сол рафтестай. ҳамирам ба як ғиш кладка кардагиай. мана то ҳозира ягон проблема накардай. хе бародаро, барои одамое ки хона каданян ҳамира тавсия метаем бародаро, кам расход мешавад. 1.5 шифер рафтагиай, 1.5 шифер тахтаҳои 4 метра рафтагиай. эконом да. ана 12,000 дона ғишти пухта рафтагиай ҳами хонаи 2 этажада. 12,000 дона. Неҷа лестница ай барш кардаги. анахе бародаро 12,000 дона ғишти пухта рафтагиай. як рад кладка кардагиай. 2 этаж бардоштагиай. ягон проблема то ҳозир шидагӣ нестай. хонаам созай, хунук нест. гарми бадам нестай, хунуки бадам. зиндагӣ карда мешавад. ягон камбудӣ надорад. ана байни якум этажа сесмопояс рехтагиай. ҳозир хона бародаро пурра ба охир расидагӣ нестай. ноҷора мисол краска кунӣ, наҷои сесмопояса краска мекунӣ, суша бо беҳтар мешавад. ана ин проект бародаро, проекти экономични. 11/4 ай бародаро. 11/4 3.5 ай тахтҳои 4 метра рафтагиай. 11/3.5 ай хонаҳо 3.3/4 шидагиай. 2 хона, як калидор, болода як меҳмонхонаи дуроз, як калидор. ана ҳамин бародаро, ҳамира барои шумо тавсия метавонам. хонае ки камтар расход мешавад. 4 сол пеш бародаро, ин ҳамин хел арзон буд ғишт. донаш 25 дирам буд. кладкаш 20 дирам буд як донаи ғишт. як бор дига бинем проектча бародаро. чанд бародар мо навис ки ҳамин проекти ҳамин 2 этажара мода нишон тин. ана ҳамин бародаро, ана фундаменте ки дидесин баланди 60 ай, паҳмиш 40. намёра 20 сум мерехтанд. 1 метрша 20 сум мерехтанд. ҳаминам падрашивка чиндагиам бешакатур меистад. ана 5 сол, қариб 5 сол шид. ягон чи шидагӣ нестай. ана фуратон агар мисол хушрӯ бутова чӣ шава, ҳамин ғиштода махсус лак ҳастай бародаро. ҳамун лака мезанӣ, бо блеск метая, хуб мешава. светчам хуб мешава.
чхедед бародаро мо дар бораи ҳамин хона каме ҳам бошад ба шумо маълумот додем, проектша гап задем. бародаро ин проекти хубай барои касоне ки хона андохтаниам, проекти хубай, беҳтарин барои як оилаи майда 100% басай. ду хонаи поён, якта боло меҳмонхона мешавад, калидор, подвал, ҳама чӣ дорад бародаро. ҳамихел экономични хонаи кам расход мешавад, чем хонае ки медозӣ авода камтар расход мешавад. агар видеои мо ба шумо махсус шуда бошад, ҳатман лайк, дар канал подписатсия кунед бародаро. ба наздики видеои беҳтарин мешавад, интизор бошед дар канали Чӣ гуфтӣ. хайр, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.